бибихол қабл аз издивоҷаш дар 5 соли пеш барпо кардани оиларо як далели дигаре барои хушбахтӣ медонист, аммо таҷрибаи талх назари ӯро ба оиладорӣ дигар кард. 19 сола буд ки бо хоҳиши волидайн шавҳар кард ва бо гузашти муддате ҷабру ситам ба ӯ оғоз ёфт. якум маротиба пеш аз ҳомиладориам вай ба ман даст бардошт, вале на он қадар сахт буд. баъдан ҳангоми ҳомиладорӣ ҳама чӣ хуб буд, вай маро тамоман намезад. вале вақте ки ба Москав баргаштам ва инҷо таваллуд кардаму баъдан ба Тоҷикистон баргаштам, он ҷо ҳамаш сар шуд. вай ба ҳама чӣ ба ман рашк мекардагӣ шуд. ҳамеша ҷанҷол мебардошт, розӣ набуд, баҳона мекофт. бибихол 3 сол таҳаммул кард то замоне ки ба ҳадде латукуб шуд ки ба шифохона афтод. волидонаш ҳам нагузоштанд дигар ба хонаи шавҳар баргардад. вақте ки шавҳарам бо Қуръон қасам хӯрд ки дигар намезанам, ин аллакай баъди он буд ки ӯ ба ман борҳо даст бардошта буд. ман ҳам албатта намехостам ки оилаам барҳам хӯрад. бовар кардам. аммо вақте баъди қасамаш боз даст бардошт, модараш таҳдид кард ки агар равӣ, ман ба ҳама мегӯям ки ту бероҳа гардӣ. ман тарсидам. ӯ мегӯяд ин ақида ки зан бояд латукубу зулму ситами шавҳар ва дигарон дар оиларо таҳаммул кунад ғалат аст. тасаввур кунед ки тамоми умр бо марде зиндагӣ бикунӣ ки қадратро намедонад. чунин занҳо зиёданд. мегӯянд ки тоҷикон пурсабранд. дуруст, аммо онҳоро касе қадр намекунад. бисёр вақтҳо занҳоро маҳкум мекунам. айби худи онҳост. занҳо инро як чизи маъмулӣ меҳисобанд. мегӯянд хайр чӣ шудааст? мо ҳам сабр кардем. як пажӯҳиши нави барномаи рушди Созмони милал айни чизро нишон додааст ки 67% ба ин бовар буданд ки зӯроварӣ ба зан дар оила кори маъмулист. аз ҷумла зану мард дар Тоҷикистон ҳам гуфтанд латукуби занонро ҷоиз медонанд. мақомоти расмӣ мегӯянд ба натиҷаҳои таҳқиқот розӣ нестанд, чун барномаҳои зиёде барои маҳви хушонат бар зидди занон анҷом медиҳанд. кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маркази захиравӣ оид ба масъалаҳои гендерӣ, яъне ки баробарҳуқуқии занону мардон ва пешгирии хушунати хонаводагӣ мавриди амал қарор дорад ва ин марказ дорои телефони боварии таҳти рақами 1313 ҳаст ки шаҳрвандон метавонанд шабона-рӯз тавассути ин телефон ё ки бо муроҷиатҳои рӯбарӯи худ метавонанд ки ба ин марказ муроҷиат кунанд. ва ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд мардҳо хушунати хонаводагиро фақат баҳси зану шавҳар ва ё марбути оила медонанд ки бояд дар чордевори хона боқӣ монад. занону духтарон ҳам дар чунин ҳолат аз тарси гапи мардум ҳангоми ҷабр дидан ба мақомот муроҷиат намекунанд ва сокит ранҷу азобро дар танҳоӣ таҳаммул мекунанд. сокинон ба натиҷаи таҳқиқот назарҳои гуногун доранд. мумкин бесабаб намезанад, падара модараш шавҳара бесабаб намезанад. он гуноҳ мекунад ки мезанад. чун мусулмон бигиранд, зӯроварӣ дар ислом ҳам ҳаром аст. агар мусулмони ҳақиқӣ бошанд бояд занро назананд. масалан падар модарам хе дар муҳит калон кардаган, тарбия кардаган, барои о як ҳодиса як ситуатсияи оддия мебинанд, мегӯянд ки хай зана задан мумкин будааст. оиладор мешан, хонадор мешан. хай мегӯянд занам ки гӯш накард, ба ҷои сари сол шита я суҳбат кардан я масиҳат кардан, чӣ кор мекунам? мезанам мегӯяд. чӣ ки ҳамахе дида калон шудагия. ҷомеашиносон мегӯянд зӯроварӣ ба зан ба як расм табдил шудааст ва бадбахтона аз насл ба насл мерос мемонад. хонавода ҳам айбдор ҳастанд, лекин мутаассифона ҳамин намехоҳад, ҳамин хел холаб сахте ҳаст ки яъне об рӯи хонадона нарез. ҳамун шахсе ки сабабгор ҳаст, ана ҳозир ҳамин ҳолати ҳамин нобахшиданӣ гӯема мешавад, ҳамин аст ки ҳамун оне ки сабабгори худкушӣ ҳастанд ҷазо намебинанд. ҳомиёни ҳуқуқ беэътиноӣ ба хушунат ба занро иллати коҳиш наёфтани ин тамоюл дар Тоҷикистон медонанд. мақомот мегӯянд соли 2022 бештар аз 5000 нафар аз хушунату зӯроварӣ дар оила шикоят карданд ки 90% онҳо занон буданд. ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ ин оморҳо танҳо қатрае аз баҳр аст ва садҳо ҳазор тани дигар таҳаммули ҷабру зулмро авлотар аз гапи мардум медонанд. Сарвинузи Рӯҳло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.